ассалому алайкум бинандагони гиромӣ. имрӯз дастаи мунтахиби тоҷикистон дар доираи омодагӣ ба бозиҳои интихобии ҷоми осиё 2027 дар шаҳри пномпени камбодия бо мунтахаби ин кишвар як бозии дӯстона баргузор мекунад. аслан мақсади асосии ин тайёриҳо маҳз бозии даври дуюми бозиҳои интихобии ҷоми осиё 2027 бо дастаи Филиппин аст, ки рӯзи 10 июн доир хоҳад шуд. дар сурати ғалабаи дастаи мунтахиби тоҷикистон дар ин вохӯрӣ мо метавонем бигӯем, ки дастаи мунтахиби тоҷикистон метавонад ба бозиҳои осиёӣ пеш аз муҳлат роҳ хат гирад. аз ин хотир сармураббии даста Гела Шекеладзе ба ҳайати даста 3 дарвозабон, 8 муҳофизатгар, 8 нимҳимоятгар ва 5 ҳамлагарро ба ин ҷо овард. ҳарчанд дастаи мунтахиби тоҷикистон ба ҳайати нопурра омодагиро дар Қатар оғоз кард, ҳоло ҳам бозигарони даватшуда ба ҳайат пайвастанд ва машқҳоро идома медиҳанд. сармураббӣ имкон дорад, ки дар вохӯрии таҷрибавӣ бо мунтахаби Камбоҷа ҳама бозигаронро санҷад ва ҳайати асосиро интихоб кунад. ӯ бозигарони зериро ба даста даъват кардааст. дарвозабонҳо Рустам Ятимов, Растови Россия, Олег Баклов, Уфа Россия, Сафармат Ғафуров, Барқчӣ, Ваҳдат Ҳанонов, муҳофизатгарон аз сипоҳони Эрон, Зуҳур Ҷӯрабоев, Суғдиёнаи Ӯзбекистон, Манучер Сафаров, Динамои Ӯзбекистон, Меҳрубон Каримов, Самгуралии Гурҷистон, Аҳтам Назаров, Табриз Исломов, Содиқҷон Қурбонов аз Истиқлол ва Мусо Қаҳуров аз Барқчӣ. нимҳимоятгарон Парвизҷон Умарбоев, Локомотив Пловдив Булғория, Эҳсони Панҷшанбе, Суғдиёнаи Ӯзбекистон, Амадуни Камолов, Гулгӯҳари Эрон, Фатҳулло Олимзода, Арсенал Беларус, Алиҷони Буризод, Самгуралии Гурҷистон, Амирбек Ҷӯрабоев, Истиқлол, Азизбек Ҳаитов, Равшан, Шӯҳрат Элмуродов, Хуҷанд. ҳамлагарон Шаҳром Самиев, Хоразми Ӯзбекистон, Шервонӣ Мабадшоев, Кяпази Озарбойҷон, Далер Шарипов, Шӯртан Ӯзбекистон, Нуриддин Ҳамроқулов, Вахш ва Шериддин Бобоев, Равшан. тавре мебинем Мусо Қаҳуров бори аввал ба ҳайати дастаи мунтахаб даъват шудаасту Шериддин Бобоев аз нав ба ҳайати даста ҷалб гардидааст. дигар бозигаронро хуб медонему мешиносем. сармураббии дастаи мунтахаб ин навбат шумораи бозигарони дастаи Истиқлолро дар ҳайат коҳиш дод. аммо дар ҳайат набудани Алишер Ҷалилов барои дастаи мунтахаб ғайриинтизор аст. дар бозии дӯстона бо дастаи мунтахаби Камбоҷа шояд барои футболбозони мо ғалаба кардан душворие пеш наорад, аммо бо Филиппин, ки бозии марказии гурӯҳ мебошад, ҳар натиҷаро интизор шудан мумкин аст. Филиппин дар ҳайаташ футболбозони зархави зиёде дорад. дӯстони гиромӣ, ҳамчунин имрӯз бозиҳои интихобии ҷоми ҷаҳон 2026 дар Осиё баргузор мегардад ва дастаи Эрон бо Қатар ва Ӯзбекистон бо Имороти Муттаҳидаи Араб бозиҳои худро анҷом медиҳанд. дар ин бора ба шумо баъдан хоҳем гуфт. хайр то боздид.